Вообще петух, я не понимаю, почему у людей это петух, говорит, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. Бесполезный человек. Бесполезный человек, бесполезный человек, животное, туда-сюда ходит. Делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. Петух хела петуха габзаку? А петух такой капара, такой сгира там, который там семейство даже защищает. Серьезно? На, серьезно. Одном даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. бо ширкати шифофармо шумо метавонед ки ҳиҷома фитабочка ва масҳаҷ бепул кунед ва ҳамчунин доранд дороҳои гиёҳӣ барои асаб, лоғарӣ, фарбешавӣ, вазнгирӣ, вазнпартоӣ, бемориҳои занонаву мардона ва ғайраҳо. Шифофармо истифода кунед. муҳоҷирон бисёр шидагиянд, ӯро дар ҷои худшон гузоштанд дар кор. губернатори Приморский край дар Владивосток як гурӯҳи ҳарбиёра ҷамъ карда ба ӯ фармон метиҳад ки муҳоҷирора назорат кунанд ва адабшон битиҳанд. ва касе ки агар нафаҳмида боша бародаро и ҳаму скинхедоанд. ин ва дигар хабарҳо дар ин видео. ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали SM Шарипов ва бо шумо ҳастам ман муаллифи канал Муҳаммад Шарипов. видео аз рубрикаи SM News, бештар хабарҳои муҳоҷиратӣ. хоб оғоз мекунем видеоро аз ҳамин отряди худсохтӣ бо номи Тигр. Яъне ки намедонам чӣ ба номи ман рамондианда ё. Бывшие участники СВО, вступившие в отряд «Тигр» правопорядок, обеспечивают общественную безопасность дальневосточной столицы. Отряд готов к выполнению задач различной сложности и обеспечен 3 видами обмундирования, включая тяжелую амуницию, используемую спецподразделениями. Баётон боша, агар бародаро ман дар бисёр видеоҳо, ҳатто дар эфиро ҳам хесавол шудагия ман гуфтагӣ будам ки бидан дар вақтҳои пеш, замонои пеш дар мақсад скинхедо ҳамин хелодамое ки нисбат ба муҳоҷир рафторои бад мекарданд, онҳоро какое-то время маҳкам кардан, коршона маҳдудият кардан ки ӯ намебаромадан ғайриқонунӣ шиданд. вақтҳои охир чандин ҳолат буда ки одамои ниқобпӯш муҳоҷирро дастгир кардан. бисёр паставито бо муҳоҷир рух дода истабад. дастгир мекунанд одамои оддӣ дар ягон зино ё ки ягон кори дигар меоянд ҳамин одамои ниқобпӯш, сиёпӯш, ниқоб доранд меоянд худшона яким кадом отряд муаррифӣ мекунанд. яъне ки ин ҳамун группировкаҳои аввали буданд ки скинхед мегуфтаншон. дар мобайни як чанд муддат ёра ҳаракатошон ғайриқонунӣ кардан, лекин баъдан бо оборот гирифта коршона пеш бурдан. ин чиро нишон медод? ин онира нишон медод ки аз боло дабро дода шудагиай. ҳаҷ умра бо ширкати ҳаҷ сентр. метавонем бо роҳбаладои ҳаҷ сентр ки бо забони тоҷикӣ, узбекӣ, русӣ ва арабӣ ҳарф мезананд, зиёрати хонаи худо кунем. нархшон аз ҳама арзон аст. гостиницаҳо 800-900 метр аз хонаи худо қарор доранд. барои зиёрат кардан дар чунин бода ҳаво хеле ҳам хуб аст. шумо сафар карда метавонед аз Москав, Казан ва аз Тоҷикистон ба самти Ташкент. ва албатта ки дар ин тур ҳамчунин вуҷуд дора зиёрати тамоми ҷойҳои муқаддас ки роҳбаладо худшон мегзаронандтон. ва агар ки шумо аз номи канал муроҷиат кунед, ба шумо як сумкаи бежик, 5 литр оби замзам ва як эҳром ки нархи худаш 2500 рубл меистад тӯҳфа карда мешавад. рақамҳо дар болои экрани шумо муроҷиат кунед. ва бале бародаро, гарчанде ки ман гапоро мегуфтам, иш як тараф беста. имрӯз нишон метиҳем ки бибинем ки реально губернатор фармон додесай, ҷамъ кардесай. биён як бор гӯш мекунем аввал видеоро. ман намедонам ки баъд ихе видео дига кунлесои Россия чӣ мегуфта бошанд. Когда мы задумывали о том, как нам поддерживать и порядок в городе, много очень приезжих граждан, кто, может быть, не совсем понимает наши правила приличия, и которых нужно немножко так поставить на место, если он нарушает правила поведения в городе или что-то. Поэтому мы приняли решение создать вот организацию «Тигр правопорядок» из военнослужащих. Кто прошел военную школу, кто прошел сражение там на Украине. Тигрҳои тартибдарор, яъне ки муҳим дар чие ки ки метавона, ино киян? Просто одамое ки хизмат кардагиян, тамом хизмат кардагӣ, тамом, яъне ки ё полисейский нестан, ё ягон просто группировка ҳастае ки губернатор ҷамъшон кардагиай, одамое ки хизмат кардагиян, яъне ки яроха мефаҳманд, латукуб карда метавонанд, камтар сатҳи ҷисмонишон хуб аст.
ҷамъшон кардагиян ки марҳамат бурен мигрантҳоро лупит кардан мегирен. Это пипец просто. Кто обладает опытом обращения с оружием, не боится, скажем, пойти на остановку какого-то там преступного действия. Формирование получает в распоряжение и патрульные машины, которые создаются на базе микроавтобусов на местном предприятии. Их специально переоборудовали для нужд отряда. Аллоҳ нигоҳтон кунад бародарое ки дар муҳоҷират ҳастин, аллоҳ нигоҳ кунад. Рӯз ба рӯз и полни пипецай и вообще да ягон ҷо тур намегира эхе кор. И қадар организация яъне беста то амону памону то фмс ммс то полисес ки то собро дигар имрӯз боинед майла ҳама баъди ин коро дар чӣ меояд халқи оддӣ ин коро дестан ку яъне ки зидди муҳоҷир ин қадар ҳаракат кардесай худи давлат халқи оддии ҳамин кишвар мефаҳмад ки давлатшон правительствашон нисбат ба муҳоҷир чӣ гуна отношение дорад ва халқи оддӣ вообще фикр намекунад. Мисол меорем, мисол агар ки як мигрант кишвари мо брава мо хати ҳамун рафтори хуб мекунем. Барои чӣ хотир? Барои хотире ки намехоҳем ки ба ҷавобгарӣ кашида шем. Яъне ки чӣ хел медонем ки агар ки мо муҳоҷира мақсад муҳоҷире ки кишвари мо омадаги ягон сайёҳ ягон рафтори бадаш кунем ва тукуи бадаш кунем номи кишварро пас мекунанд. Мисол мумкин аст ки турист боша, блогер боша, брава бага ки маро дар Тоҷикистон фалон кор кардам гуфта. Мо ҳамин корро намехоҳем. Барои чӣ? Барои хотире ки моро аз боло назорат мекунанд. Якум дараҷа медонӣ ки ягон проблема ки неги проблемаи калон мешавад. яъне ки ба хотири назорат аз боло бо ҳамин сабаб мешавад ки рафтори ҳамун кишвар хубтар шавад. А дар ин ҳолат наоборотай медонанд ки назорат аз боло хуёвия ва барои ҳамин хотирае ки халқ худшам ҳамин хел мисли даранда шудагия дар рафтор ба муҳоҷир. Вот, но мы будем усиливать эту организацию с тем, чтобы она была представлена не только в Владивостоке, но и в других наших городах, чтобы жители городов, поселков были уверены, что... яъне ки чунин филиалҳо дар ҳар як шаҳр алоҳида сохта мешавад. Мега метавонад ки любой ном дар ин ҷа тигр сохтан мумкин ки филиали дигариш рӯбаҳ брояд, филиали дигариш рамзия брояд, ягон филиал дигариш вообще-то мумкин аст ки рамзия ва лангули ҳама хел филиалҳоро сардорӣ кунанд. аз дасти ёмия ятишта момаҷон меброяд, байни дандон қати чен мекунад, лангули риша да гардани муҳоҷир то мета. Ба рамзия мия как будто ки отряди у нестай, да и кор кучи нестай, ба айдур меша мия ки политикати хуб нестай. майла ҳама вақте ки гапа гуфтеса дар рақибаш бинед як солдати дигара вақте ки приезжӣ мегӯяд чашмошон хеси ням мешава ҳаракат кесае ки калонтаро икна ки всё равно калони намешава. Баъд ҳолат бадай бардорам. ва бале бардорам ман ҳеҷ вақт зулму зӯровариро тавсия наметавонам ба ягон кас ва зидди зулмам. Лекин дар як видеои пешина тамошо кардагӣ бошед агар дар ҳамин новостиҳои рубрикаи SM News ман гап задагӣ ҳастам ба фикрам ё ки намедонам мумкин гап назада бошам ё гап зада бошам ба ёдам нестай, лекин ҳамин хел ҳолати буда ки як қирғиза латукуб мекунанд ва қирғиз ваъда мекунад, яъне ки таҳдид мекунад ки дар Қирғизистон халқи рус бисёрае, мо ҳар як кадомша мега фалон кор мекунем. Ва дар видеои баъдӣ нав ҳоло мебинем, аниқтараш ман наметавонам нишон диҳам, яъне ки як навраси руса дар Қирғизистон латукуб мекунанд ва корд қати чихе ки навишта шудаги корд қати мезананша ва маҷбурш мекунанд ки пойҳоро буса кунад. Ман видеоша дар телеграм канал мепартон бардодам, дар инҷа наметавонам парфта. Ссилка телеграм канал дар подсказка қати меброя, агар подсказка хӯната намонам дар якум комментария ҳамеша ҳаста, всегда дар ҳама видео. Бале мисол одаме ки кора кардаги дастгир мешава, ба ҷавобгарӣ кашида мешава, леки гап дар бораи чие ки ба сабаби нақшаҳои власт мардум байни якдигариш бадбинӣ мешавад. Яъне ки мардум ба мисли як пешкая ҳастае ки аз боло шохмотбозо бозишон кардаистанд, лекин ино намефаҳманд. Бинен чӣ хеле ки аз боло гуфтем, чӣ хеле ки дабро додагия, баъдан рафтори халқи оддӣ нисбат ба мигрант безеб мешава. Ӯ қирғиза ки задан, қирғиз ваъда дод, и видеоша дидан дар интернет, а як патсани дигаре ки дар Қирғизистон ӯро аллакай кор задан. Ана ки ҳозир и видеоро бо як кас дигар рус дигар мебина, бо як қирғиз дигара мезана, бо як қирғиз дигар мебина, бо як рус дигара мезана. Мешава кор каша. Айра аз боло власт кардеста. Халқи оддӣ просто пешка дар шахматнаи доска ҳаракат кардестиян. Хиёл мекунанд ки хичон гузаштестиян, и фигурҳоро хичон ҷихтестиян. Лекин дасто ҳеҷ вақт шахмат худаш бозӣ намекунад ку. Аз боло дастанда дастае ки ӯро бозӣ мекунад. муқоиса барои фаҳмидан ин қадар чизае. Яъне ки баъди ин навор полис одамое ки корро анҷом додагиян дастгириш мекунанд, ба як бозпурсиш мекунанд, бо раҳош мекунанд ки баъдан
тарафи Россия талаб мекунад ки бо дастгир карда шава, бо дубора дастгириш мекунанд ва то ҳол маълум нест ки ура чӣ қадар муддат шинондагиян. лекин бинен як чунин ҳолат мешавад, чӣ қадар талабот мешавад ки ура дастгир кунанд чӣ кунанд. лекин савол ин қадар муҳоҷирои тоҷик латукуб карда мешавад, ки талаб мекунад? магар ин несправедлива нестае? бале ҳар як ҷинояткор бояд ки мувофиқ қонун барои ҷинояти содир кардааш ҷавоб гап. барои чӣ хотир нисбат ба халқи рус ин кор мешавад, Россия талаб мекунад, нисбат ба дигар муҳоҷирон мешавад, ҳеҷ кас талаб намекунад. вақти ман мебурам мегӯм ки муҳоҷир бояд аз ҳаққи худаш талаб кунад, лангулӣ мебурам мегӯяд ки хоине. نشان کس مرا باید آیفون یا لکسوس بگیرم. شعور شیدک کم نشید فس فسیت آلو بپرد بسوز پشمایی کس имконият ҳастае ки бо як релиси хандоварӣ дар бораи финали Европа ба навор гирифтан ту соҳиби iPhone 15 Pro Max шавӣ. яъне чунин озмуна ширкати Adinix пешниҳод кардагиай, чӣ кор карда накорад. як релис дар бораи финали евро ба навор мегирӣ, дар инстаграмот мепартоӣ, ту аллакай дар озмун иштирок кардагӣ. агар ҳамун релисти боло рафт, ту метавонӣ ки победител шавӣ. маълумоти пурраш дар якум комментария закрепи шудагиай бо ссилка. вақте ки дар Русия номи отрядои худсохта паланг монда истанд, дар Доғистон як имом ба хулосае омад ки номи мардош она Петух монад. чӣ? шӯхӣ намекунем бардора, гӯш кунем. Вообще петух я не понимаю, почему у людей это петух, говорят, там, это как оскорбление. У нас, например, лев, тигр говорят, да, например. Хотя лев ничего не делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. Бесполезный человек. Бесполезный человек, бесполезный человек, животное, туда-сюда ходит. Делает, туда-сюда ходит, вообще абсолютно бесполезный человек, животное. Петух чи хела петуха габзаку? А петух такой капара, такой згира там, который там семейство даже защищает. Серьезно? На, серьезно. Одном даже вот в народностях одно, когда хвалят человека, ты такой мужик лев, они говорят, машалла, ты такой петух, говорят они. Какие вақте ки таъриф мекунанд мардака, мегӯянд ки машаллоҳ ту хеле мужик леви масад хирси шери. мегӯянд ки намегӯянд ки молодец машаллоҳ ту хеле петухи. яъне ки ира чӣ аргументировать мекунад, гӯш мекунем далши. ин бояд дар хабарҳои падалански меомад, лекин просто дар ин новостима туғрӣ омад ки дар уҷа ова отрядошона паланг мондеистанд, охи пад гуфтеста ки мардора бояд петух бигӯянд. ака мешава баъзеҳоша гуфта мақсад рамзия, лангулӣ, инора мешава петух гуфта. Нешан кас мара باید آیفون یا لکسوس بگیرم. кума блес целом дар умум дига мардора намешава ку. мисол асосан подписчикои мара дар телеграм группашон бешаи палангон ном дора подписчикои мара ва ё петухта жарид мекунанд. А у нас как-то это стало, например, да. Поэтому не львами, тиграми надо быть, а петухами надо. ой блин, вона маълум шуд ки равзия лангулӣ кира гӯш мекардиянд. и бо як бор дига доказат мекунад онира ки одама ба намуди зоҳирӣ ҳеҷ вақт баҳо натиҳед. ва як ошибкае ҳастае ки ман бисёр и гапа мегӯм, чунки и гап дар ҷомеа дар ҳама ҷо ҳастае, эффекти авторитет. авторитет ҳамун шахсе ҳастае ки як мақоме дора ки дар он мақомаш ҳурматаш мекунанд ва ӯ чизе ки бига бовар мекунанд, гӯш мекунанд. яъне ки ин кор тасдиқ мекунад онира ки ҳатто агар одаме ки хича ба ном имом бигираву бишина амри маъруф куна, маънои ӯро надорад ки ҳар як сухане ки ӯ мегӯяд дуруст аст. ва тем боле дар ҳамин замони ҳозира ҳамаи дарбори шудагӣ рафтагиянд. дар Саранск як озорбойҷонеро ки шаҳрвандии Русия дошт, аз шаҳрвандӣ маҳрум мешавад. барои чӣ хотир? барои он хотире ки хича дар военный учет нагузоштае. биёен тамошо мекунем. Сейчас вы мне должны сдать паспорта, заграничный паспорт и паспорт гражданина Российской Федерации. Гражданин Азербайджана Роял Физули Аглы Аббасов прощается с российским гражданством. Процедура проста – сдать паспорта, подписать акт изъятия документов. Такое решение приняли в региональном МВД, опираясь на материалы УФСБ России
по Мордовии. 3 июля 2024 года решением МВД по Республике Мордовия было прекращено гражданство Российской Федерации в соответствии с подпунктом Б пункта 2 части 1 статьи 22 Федерального закона 28 апреля 2023 года номер 103. албатта мумкин аст ки видеоро баъзе одамои тамошо кунанд ки звоношон бум мекунад. Раз засос, два засос, получи карьерный рост. ва бигӯяд ки хай чӣ шаҳрвандии россияро ки дора бояд бирава хизмат кунад, вазифадорай. Агар ки накунад чӣ бояд аз шаҳрвандӣ озод карда шавад. Якумаш ки ини хел нест мувофиқи қонун. А дуюмаш ки биёен хушрӯтар аввал гӯш мекунем ки сабаби ира маҳрум кардан аз шаҳрвандӣ чие. 38, что подразумевает действие, состоящее угрозу национальной безопасности. Гражданину Аббасову Раялову угроз национальному безопасности, яъне ки хатар дора барои амнияти миллӣ. Чӣ гуна хатар яъне ки дора. Гӯш кунен як бор шумо ҳайрон мешин. Чӣ гуна хатар. Зули Аглы, 14 сентября 1996 года рождения. Новый закон о гражданстве России действует чуть больше года. В Мордовии это первое лишение гражданства за совершение действий, создающих угрозу национальной безопасности страны. Давно в России? Почти да. Иностранец, как гражданин России, отказался вставать на воинский учет. Это любительское видео сняли в марте 2024 года. Яъне ки имрӯз аз шаҳрвандӣ озод карданша, и кор сабаби як сол кори пешинакардагиш буд. Гӯш кунед. Господина Аббасова пригласили в военкомат для получения повестки о постановке на учет. В ведомство Раял Физули Аглы пришел с женой, которая и не скрывала свой агрессивный настрой. Яъне ки даъватшон мекунанд ки биян дар военный учет хочона номнавис кунанд. Пишется и через 2 дня придет. Собирай-ка вещички, поедем за кого-то там воевать. Девушка, вы почитайте. И вам сейчас выдается повестка, он придет. ва ё ҳамроҳи ҳамсараш меоянд ва мегӯянд ки намерем мо ягонҷо мо ҷанг рафтанӣ ҷанг карданӣ нестем ва мегӯяд ки бихонен мо шуморо ҷанг нагуфтесем мо шуморо фақат гуфтесем номнавис кунед. Хай понятно ки номнавис барои сари қаврат мекунӣ ҷанг мебариша баъдан. В общем намекунанд ва ба ғайр аз оне ки хичон номнавис намекунанд дар учет намемонанд бо мегӯянд дигар муҳоҷироро ки накунед ин кора ва ана ҳамин тавсияш ба дигар муҳоҷиро ки ин кора накунен барои Россия хатари миллӣ ҳисобида мешавад. Яъне ки накунед ина ман шуморо мегӯям накунед ягон хизмат ягон чӣ накунед дар ягон военный учет дар хатора намонед. Чунки дар больше ҳолатҳое ҳастае ки як шаҳрванд аз тарафи Россия дар ҷанги Украина ҷангидеста, як шаҳрванд дигар шаҳрвандии Украина дора аз Украина. Тасаввур кунед шумо ки як тоҷик аз тарафи Россия ҷангидеста, як тоҷики дигар аз тарафи Украина ҷангидеста ки дар мобайн метавона ҳамон ду тоҷикиш паиш рӯбарӯ шава. Получается якдигариша мекуша. Ин ҷанги мо нест. Накунед ягон кас. Ягонтат накунед. Ва двойное гражданство маънош оне ҳаст ки агар ки ту дар кишвари худ хизмат кардагӣ бошӣ, вазифадор нести ки добора бо дар Россия хизмат кунӣ. Что такое двойное гражданство? У РФ только одно соглашение о двойном гражданстве среди всех стран в мире с Таджикистаном. Что это значит? Каждая из этих стран признает не только вас как гражданина этой страны, но и как гражданина другой страны. То есть вы выбираете, где вы служите в армии, у вас нет двойной военной обязанности. Агар ки шуморо рафтани ҷанг таҳдид кунад, бибуроед на Россия. Накунед вообще. Вот дебил одам ҷанг меравад. Дебил одам, сами тупой одам меравад. Ира ман гарантия метавам, ҷавоб мегӯям дар суханом. Бибуроед гапзан боша, марҳамат дар Telegram бинавис. Telegram дар описанияи видео. Таҳдидшон мекунанд ки кор барои шумо хеле ҳам бад анҷом меёбад ва занаш мегӯяд чӣ депортатсияш мекунад, яъне ки масъала шаҳрвандӣ дора, шаҳрванд як аллакай уже ҳаққу ҳуқуқуш боло. Не. Мигрант муҳоҷир ҳамаша муҳоҷирай. Ҳатто штаб, ҳатто галочкаи шаҳрвандӣ доштанаш маънои он надорад ки ӯ аллакай одами ҳамун аъзо шудагай. Шаҳрванд барои шаҳрванди муҳоҷир доштани паспорти российский ба мисли доштани регистратсияу патенту дигар шай ҳамин қадар қарб дорад. Яъне ки шаҳрванди Россияе ки дар Россия таваллуд шудагиай, худаш миллаташ русай, шаҳрвандии ӯ дар пӯсташ часпидагиай. А муҳоҷира қарбаш ба мисли ҳамун регистратсия, ба мисли ҳамун патент шай. Шаҳрванди Россияшам. Барои он хотире ки гирифтанаш ду карадай, ҷошта тақ мегиранш. Шаҳрвандие ки инчунин қадр дора ҳаққай рост мегӯм ки охир чизи рост гуфтесам ай. Лайк подпискаро фаромӯш накунед бародаро. Агар ки шумо доим канали маро тамошо кунед, агар ки ту доим канали маро тамошо кунӣ, ина баъди ақсам гапа мегӯм,
фаромӯш накунед ки дар канал подписаться бояд бошед ва лайк мондагӣ бошӣ, комментария кардагӣ бошӣ. Чӣ ба? Барои он хотире ки ман ҳар ҳафта 5000 рублиро байни 5 нафар подписчик тақсим мекунам. Ва шарт ҳамие ки ҳамун одаме метавонад соҳиб шавад ки дар канал обунай, комментария кардагия ва лайк мондагия. Ҳар ҳафта рӯзои душанбе озмун ҷамъбаст мешавад тавассути прямой эфир ва прямой эфир мегзарад дар Telegram канал. Ссилкаи Telegram канал дар болои экрани шумо хаст, ссилкаи YouTube ва тамошо кардани видеои пешнара фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.